Республика Таджикистан, Фаридун Терминатор Одилов. Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай имрӯз дар шаҳри Москва турнири калони ACA 190 баргузор мегардад, ки дар он варзигари тоҷик Фаридун Одилов бо варзигари бразилӣ Леонардо Силва меҷангад. Дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Бепул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Инак дӯстон, шаби гузашта онҳо як моҳурибаи рӯбарӯи ҷадид гузарониданд ва биёед якҷоя тамошо мекунем. чӣ гуна ки мебинем дӯстон, дар саҳна дар замин сарҳад буд, ки бояд ҷанговаро уро нагузаранд ва Силва ин сарҳадро гузашт. Фаридун бошад уро тела дода нишон дод, ки ту сарҳадро гузаштӣ ва ин кори нодуруст аст. Баъдан онҳоро ором карданд ва муҳорибаи рӯбарӯи онҳо баргузор гардид ва Силва ба Фаридун камарбанди сафед ҳадя кард. Ҳамин гуна уро пас зад, ки гӯё гӯштини суст дорад. Фаридун бошад дар ҷавоб камарбанди уро гирифта ба сӯи онҳо партофт. Чӣ гуна ки мебинем дӯстон, бадбинӣ байни онҳо вуҷуд дорад ва ин маънои онро дорад, ки мо шуморо муҳорибаи беҳтарин интизор аст. Ногуфта намонад, ки ин муҳориба дар вазни ним вазнин, яъне 93 килограмм баргузор мегардад ва муҳорибаи рейтингӣ аст ва боз ғолиби ин муҳориба яке аз довталабон барои камарбанди чемпионӣ шуда метавонад. Барои ҳамин ин муҳориба хеле муҳим барои ҳар дуи варзишгар аст. худи турнир аллакай ҳамин бегоҳ, яъне бегоҳии 15 август баргузор мегардад ва аз соати 15:30 ба вақти Москва ва 17:30 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 19:30 ба вақти Москва ва 21:30 ба вақти душанбе оғоз мегардад. пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул дар саҳифаи расмии ACA ва дар телеканали Матч ТВ тамошо карда метавонед ва ҳамчунин мисли ҳар вақта мо дар телеграм-канали худ ҳамаи ссилкаҳои даркории ин турнирро пешкаши шумо мекунем ва шумо метавонед, ки ин турнирро бепул тамошо кунед. ссилкаи телеграм-канали мо бошад дар описания ва дар якум комментария закрепидшуда. ҳозир бошад дӯстон, биёед якҷоя дар комментария дастгирии худро ба Фаридун Одилов нишон медиҳем. дар наворҳои навбатӣ вомехӯрем. хонободу сарбаланд бошед.